салому алейкум бародарои азиз. Як рӯзи кории мо қатъи якай бахтиёр дар складои магазинои Lidl бор кардем, бурдем холӣ кардем. марҳамат тамошо кунед. Амери трансам худат мисол бор мекунӣ, худат меёри мефурорӣ. хубина бародар Lidl да бор кардагим овардем насиб фуровардистимшон. хай бо шогирдам додагиам, шогирд қатъи каса бора фуровардистим. складои Lidl анку аки Lidl ама вақт ҳами хеле гирте кардам, ама худаш бор мекард мевар мефуровад, ами ҷанам худат бор мекунӣ меёрӣ мефуровад. яде каса мисол кортесем хамон фуровардам бо шогирд мегам ё худам фуровардам бите мегам ман фуроварам хай кӯли тариқати кор кардаги неста. мисоли рохлитои светияку ёд гирифтанаш дар корда ира кор хай гап нест, беҳтарин аст 100% ай бигем ҷимидестем. ин хеле коре ки худат бор мекунӣ, худат мефурорӣ, тари мисол редка мешава. ҳоз мондем шумо бо ози фуровардем шумо яки шумо нотуғри монде. шоколода намаш чим чиям. мегирам проверкаш кесам. хай кора бародаро. кор бор мекунӣ, худат мебарӣ, мефурорӣ. ина бахтиёр қатъи акай бахтиёр қатъи ҷура коро гарм рафтистанд. як 3-4 рӯз шида бигем ки шогирд додана қатъи кор кистанд. инҷа май водитело хушун борам мефурорам. борам меёрӣ ҷои бор кунишам худат бор мекунӣ. бисёри вақт худат бор мекунӣ. Lidl худат бор мекунӣ, меёрӣ холӣ мекунӣ. акай бахтиёр ина кор киста ёд мегира ёд гирифта хаб хакафе нест. ғами кнопкара меҷиқи пеш мерава, кнопкара меҷиқи қафо мерава. қиния надорам. борам қариб ина тамом шид. палетави палетави чӣ қезадагия ана ҷура мо 33 палет додем қатъи якай бахтиёр. ана 33 палет аҷа бо мегирем. ина гирифтем як палетои сурх, палетои евро палет. дамо евро дар кор, ина евро гирифтем. ина насиб ина яшка кай бахтиёр. мега ки ман сиёмка накам. ина палетои сирха бичихе фасона мегӯй бихӯрам шу. рафтем акай бахтиёр биги рафтем. рафтам мега ки ман сиёмка накам. гуфтем оли та сайр руда биши пластмаси бодора бо пластмас мо астан тамом мегирӣ бародар, мебарӣ бо мошинда мезанӣ. бисмиллоҳ ай гӯшш мегирӣ, рами гӯша мегирӣ, раҳакӣ мешавӣ. хуб бародарҷоно, як рӯзи кории мо қатъи бародар бахтиёр бор кардем, овардем бора холӣ кардем бародаро. бо замина палет доштем, палети нав гирифтем. магазини Lidl, складои Lidl гуфта бародаро, ин як магазини калони хӯрокай барои складои ҳамиро мо бор овардем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳаққи моро дуогӯ бошед бародаро. подписатсия кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед канали моро. худованд шуморо ҳифз кунад. то навори дигар худо нигаҳбон.